ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбасии барномаи иттилоотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Соро Холиқназарова. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сохторҳои мақомоти судӣ, прокуратура, вазорати мудофиа, агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, вазорати маориф ва илм, маркази тадқиқоти стратегӣ ва якчанд мақомоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тағйироти кадрӣ ба амал оварданд. номзадии Мирзозода Неъмат Мирзо ба баррасии Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъин намудан ба вазифаи судяи суди олии иқтисодӣ пешниҳод карда шуд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаҳои раиси суди шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, раиси суди ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон, судяи суди ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон, судяи суди шаҳри Ливаканти вилояти Хатлон, судяи суди ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон, муовини раиси суди ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд, муовини раиси суди иқтисодии шаҳри Душанбе, муовини раиси суди ҳарбии гарнизони Душанбе, муовини раиси суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе, кадрҳои ҷавону соҳибтаҷрибаи соҳа таъин карда шуданд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, кадрҳои варзидаю таҷрибадор ба вазифаҳои муовини вазири маориф ва илм, муовини якуми раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, роҳбари муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо, муовини раиси кумитаи сохтмон ва меъморӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, директори муассисаи давлатии телевизиони Синамо, муовини сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбари намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия таъин гардиданд. бо амрҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини директори маркази миллии қонунгузорӣ, муовини якуми директори маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини директори маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби кадрҳои роҳбарикунандаи ин соҳаҳо таъин карда шуданд. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, кадрҳои ҷавону варзида ба вазифаҳои сардорони якчанд раёсати прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, прокурори ноҳияи Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, прокурори ҳарбии гарнизони Хоруғ, прокурори назорати иҷрои қонунҳо дар муассисаҳои ислоҳӣ ва иҷрои ҷазои ҷиноии вилояти Суғд, прокурорҳои ноҳияҳои Муъминобод ва Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон, ноҳияҳои Сангвору Рӯдакӣ ва сардорони ду раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия таъин гардиданд. тағйироти кадрӣ ҳамчунин дар вазорати мудофиа, ситоди генералӣ, ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар, баъзе кормандони қисмҳои ҳарбӣ ва комиссарияти ҳарбии шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ асосан аз ҳисоби кадрҳои дорои ду ва зиёда таҳсилоти олии ҳарбӣ амалӣ гардид. зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст ба рафтори ношоиста ва ғайриоинномавии раиси суди ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон Зоҳир Муъминзода ки нисбати сарбози қушунҳои сарҳадӣ дар позгоҳи назоратӣ ба худ риво додааст, таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намуда, таъкид доштанд ки ӯ на танҳо аз вазифа озод гардад, балки аз мақомоти судӣ комилан ронда шавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи суҳбат аз вазъи мураккабу зудтағйирёбанда дар минтақа ва ҷаҳон ва афзоиши хатару таҳдидҳои ҷаҳони муосир ёдовар шуда, ҳозирин ва ба василаи онҳо ҳамаи хизматчони давлатӣ, пеш аз ҳама кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот ва муҳофизони ватанро ба хизмати содиқонаю софдилона, баландбардоштани донишу маҳорати касбӣ, омӯзиши забонҳои хориҷӣ, тарбияи дурусти кадрҳои ҷавон, таъмини адолати судӣ ва волояти қонун дар ҷомеа ва пурзур намудани қудрати дифои давлат ҳидоят намуданд. таъкид гардид ки доштани ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ва ҳамеша дар ҷои аввал гузоштани манфиатҳои миллии ватан аз ҷумлаи талаботи асосии роҳбарияти давлат аз ҳар як хидматчии давлатӣ ва муҳофизи марзу буми тоҷикистони азиз аст. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озод ва таъин намудани судяҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. абдуллозода Орзу Зинатулло аз вазифаи муовини раиси суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, раиси суди шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Зуҳурзода Неъматулло Ҳиммат аз вазифаи раиси суди ноҳияи Нуробод озод гардида, раиси суди ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон таъин карда шавад.
ғафориян Тоҳир Ваҳоб аз вазифаи судяи суди шаҳри Бохтари вилояти Хатлон озод гардида, муовини раиси суди ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Шамсуллозода Абдурашид Маҳмадсаид аз вазифаи судяи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе озод гардида, муовини раиси суди ҳарбии гарнизони Душанбе таъин карда шавад. Ҷумъахонзода Рустам Ҷумъахон аз вазифаи раиси суди шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, судяи суди ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон таъин карда шавад. Муҳаммадзода Рустам Мухторӣ аз вазифаи судяи суди шаҳри Панҷакент озод гардида, судяи суди ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон таъин карда шавад. ғафурзода Манучеҳр Абдурасул аз вазифаи судяи суди шаҳри Роштқалаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, судяи суди шаҳри Леваканти вилояти Хатлон таъин карда шавад. Раҷабзода Муроҷон аз вазифаи муовини раиси суди иқтисодии шаҳри Душанбе озод гардида, муовини раиси суди ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд таъин карда шавад. Гулзода Саимаҳмуд Сафаралӣ аз вазифаи судяи суди иқтисодии вилояти Суғд озод гардида, муовини раиси суди иқтисодии шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Мирзозода Неъмат Мирзо бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи судяи суди вилояти Хатлон озод карда шавад. Сафарзода Акбаралӣ Шулаш аз вазифаи муовини раиси суди шаҳри Турсунзода бо хоҳиши худаш озод карда шавад. Муъминзода Зоҳир Тоҳирӣ аз вазифаи раиси суди ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон бо сабаби содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судяро паст мезанад озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 июли соли 2024. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини директори Маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Маҳмад Шозода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Маҳмад Шозода Фарҳод Абдураҳмон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори Маркази миллии қонунгузорӣ назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 июли соли 2024. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи аз вазифаи директори Институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониши Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон озод намудани Убайдулло Насрулло Каримзода. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Убайдулло Насрулло Каримзода аз вазифаи директори Институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониши Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи аз вазифаи роҳбари муассисаи давлатии Маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо озод намудани Воҳидзода. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Воҳидзода Умеда Сафарӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи роҳбари муассисаи давлатии Маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи аз вазифаи директори муассисаи давлатии телевизиони Синамо озод намудани Набизода. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Набизода Наби Алигавҳар бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи директори муассисаи давлатии телевизиони Синамо озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сардори раёсати разведкаи ҳарбии ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Расулзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Расулзода Абдуалим Нурулло сардори раёсати разведкаи ҳарбии ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 июли соли 2024. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи муовини якуми раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Юсуфзода. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад
юсуфзода Фарух Юсуф, муовини якуми раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи муовини раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Назирзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Назирзода Абдуҷаббори Савзаалӣ муовини раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи роҳбари муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо таъин намудани Шарифзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Баҳром, роҳбари муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи роҳбари намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия оид ба муҳоҷират таъин намудани Азимӣ. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Азимӣ Дилрабо Амирқул, роҳбари намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия оид ба муҳоҷират таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Каримзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Каримзода Равшан Азам, муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи директори муассисаи давлатии телевизиони Синамо таъин намудани Шодизода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Шодизода Муфарраҳ Ҳамро, директори муассисаи давлатии телевизиони Синамо таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 июли соли 2024 дар бораи муовини сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Муртазозода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Муртазозода Аҳлуддин Қарахон, муовини сардори хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Муртазозода Ораз, муовини якуми директори маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 июли соли 2024. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Шарифзода Лоҳутии Шариф, муовини директори маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 июли соли 2024. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Қурбонов Бек Холович бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини якуми раиси кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 июли соли 2024. амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Шарифзода Фарангиз Шариф, муовини директори маркази миллии қонунгузории назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 июли соли 2024. идомаи барнома. иқтисоди Тоҷикистон солҳои охир ба таври бесобиқа рушд ёфтааст, омадааст дар хабарномаи Бонки ҷаҳонӣ аз 16 июли соли 2024. гуфта мешавад ки иқтисоди Тоҷикистон дар соли 2023 8.3% ва дар нимаи аввали соли 2024 8.2% афзоиш ёфтааст ки ин нишондиҳандаи хеле намоён аст. тавре аз ин хабарнома бармеояд рушди иқтисоди Тоҷикистон тавассути афзоиши даромадҳо аз содироти маҳсулоти дохилӣ, беҳсозии инфрасохтор, сиёсати мутавозини пулию қарзӣ, назорати мизони таваррум ва ҳамкории босамар бо шарикони байналмилалӣ ҳосил шуда, ҳамчунин қарзи хориҷии давлат кам шудааст.
бо ишора ба хатару таҳдидҳои вобаста ба вазъи иқтисод дар ҷаҳон ва кишварҳои ҳамшарики тиҷоратии мамлакат ҳамчунин як қатор тавсияҳо дода шудааст ки ба гуфтаи масъулини дахлдори ҳукумати Тоҷикистон албатта мавриди омӯзишу корбарӣ қарор мегирад. моҳи майи соли ҷорӣ бар асари офати табиӣ дар ноҳияи Нуробод ба хоҷагии халқ хисороти зиёд ворид гардид. дар натиҷаи ин офат беш аз 20 манзили истиқоматии сокинон хароб шуд. бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тибқи нақша бунёди хонаҳои истиқоматӣ барои сокинони зарардида ҷараён дорад. рафти тадбирҳои сохтмонӣ дар ин иншоотро ҳамкорони мо дар гузориши худ пайгирӣ карданд. таваҷҷӯҳ кунед. сокинони деҳаи яхаки ҷамоати деҳоти Иззатло Ҳалимов ноҳияи Нуробод ки бар асари офати табиӣ зарар дида буданд, имрӯзҳо бо дастгири ҳукумати ҷумҳурӣ баҳри бунёд намудани манзилҳои истиқоматии оилаҳои зарардида корҳои барқароркунӣ идома доранд. бо супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои расондани кӯмак ба оилаҳои зарардида масъолаи сохтмонӣ дастрас гардида бунёди хонаҳои истиқоматӣ барои 22 хоҷагии зарардида идома дорад. штаре ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, бар асари офатҳои табиӣ дар ноҳияи Нуробод як қатор иншоотҳо хонаҳои истиқоматӣ зарар дида буданд. имрӯз дар асоси супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои бартараф кардани оқибатҳои офатҳои табиӣ дар ноҳияи Нуробод ситоди ҷумҳуриявӣ таъсис дода шуда барои бартараф кардани оқибатҳои офатҳои кор фаъолият доранд. айни замон дар минтақае ки мо қарор дорем, сохтмони манзили истиқоматӣ барои мардуми аз офатҳои табиӣ зарардида рафта истодааст. дар ин ҷо имрӯз ҳайати шахсии қисми ҳарбии 45075 кумитаи ҳолатҳои фавқулода кор фаъолият намуда истоданд. аз тарафи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳияи Нуробод ва ҷамоатҳои маҳал ва дигар ташкилотҳо ва муассисаҳо бо ҷалби 115 нафар аҳолӣ барои кӯмаки мардуми аз офатҳои табиӣ зарарда омада кору фаъолият карда истоданд. то имрӯз ҳамаи оилаҳои зарардида бо қитъаи замини назди ҳавлиягӣ таъмин гардиданд. аҳолии зарардида дар ин рӯзҳои барояшон вазнин ки аз кӯмаку дастгирӯҳои сарвари давлат бархурдор мегарданд изҳори сипос менамоям. бо мақсади ҳарчи зудтар ба анҷом расондани корҳои сохтмонӣ имрӯзҳо аз тарафи аҳолӣ ва ташкилоти муассисаҳо ҳашарҳои дастҷамона ташкил карда шудааст. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия дар ҳамкорӣ бо кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурӣ баҳри ба анҷом расондани бунёди манзилҳои истиқоматӣ тамоми чораҳои зарурӣ андешида мешавад. дар натиҷаи бурдани корҳои фаврии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон дар хатти сарҳади давлатӣ аз гардиши ғайриқонунӣ ба миқдори зиёд маводи мухаддир мусодира карда шуд. шаҳри ҳамкасбони мо дар ҳамин хусус омода шудааст. таваҷҷӯҳ кунед. кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари ҷинояткориҳои муташаккил, терроризму экстремизм, ба зидди нигаҳдории ғайриқонунии силоҳу муҳиммоти ҷангӣ, қочоқи маводи мухаддир ва нашамандӣ низ муборизаи беамонро ба роҳ мондааст. зеро муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир боиси афзоиши бемории нашамандӣ гардида ба генофонди миллӣ таҳдиди воқеӣ эҷод мекунад. гурӯҳи қочоқбари трансмиллии воситаҳои нашаддори афғон иборат аз 5 нафар бо роҳбарии муҷоҳид Валади Рангин тахминан 30-35 сола зодаи қарияи арабкокули вулусволии дашти қалаи вилояти тахори ҷумҳурии Афғонистон хатти сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ҳудуди минтақаи назди сарҳадии деҳаи ваҳдати ҷамоати деҳоти Хутани ноҳияи Фархори вилояти Хатлон ғайриқонунӣ убур намуда кӯшиши интиқоли маводи мухаддирро ба Тоҷикистон дошт. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони гурӯҳи фаврии раёсати кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон дар якҷоягӣ бо хизматчиёни ҳарбии қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон масири ҳаракати гурӯҳи ҷинояткор муайян ва қочоқи маводи мухаддир пешгирӣ карда шуд. зимни амалиёти боздошткунӣ қочоқбарони афғон ба амри кормандони амниятӣ оид ба истодан ва таслим шудан итоат накарда аз силоҳи оташфишонӣ дар ихтиёрашон қарор дошта истифода намуданд. дар натиҷаи оташи ҷавобӣ роҳбари гурӯҳи қочоқбарон муҷоҳид Валади Рангин безарар карда шуда аъзоёни боқимондаи гурӯҳ ба самти Афғонистон фирор намуданд. зимни аз назаргузаронии ҷои ҳодиса як адад бурхалта бо 8 бастаи маводи нашовар ва як адад норинҷаки дасти F1 дарёфт ва мусодира карда шуд. طبق خلاصه شعبه اکسپرتیز سودی رئیست اگنتی نظارت مواد نشادور در ولایت خفلان مواد دریافت شده واسطه نشادور نوع آمفتامین بوده وزن عمومیش 7 کیلوگرم و 675 گرم را تشکیل می‌دهد.
вобаста ба ҳолати мазкур аз тарафи шуъбаи тафтишоти гурӯҳи фаврии раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо дастрасии моддаҳои 195 қисми 2, 200 қисми 4 банди Д, 289 қисми С, 335 қисми 2 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишоти пешакӣ идома дорад. дар замони муосир бо истифода аз фишангҳои гуногуни мазҳабӣ, мағзшӯӣ ва таъсир ба мафкураи одамон ҳамчун як василаи расидан ба ҳадафҳои сиёсиву гурӯҳӣ мавриди корбасти фаровони гурӯҳу ҳаракатҳои иртиҷоӣ қарор гирифтааст. хурофотпарастӣ сарчашмаи ҷаҳолату торикӣ буда ба миллату давлат ва ҷомеа танҳо бадбахтӣ меорад. роҷеъ ба ин падида ва таъсири он ба арзишҳои миллӣ шарҳи ҳамкорони мо омода шудааст. ин раванди манфии ифротгароӣ аз доира ва нуфузи фаъолияти як давлат ва минтақа берун гардида дар шаклҳои маъмулии терроризму ифротгароӣ динӣ таҳдиди ҷиддӣ ба ҳаёти осоиштаи мардуми сайёра гардидааст. табиист ки дар чунин вазъи печида ҷумҳурии Тоҷикистон аз солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ дар муносибат ба ин зуҳуроти харобиовар бетараф набуда, ҳамеша ин омилҳои номатлубро маҳкум менамояд. آگاهی نداشتن از دانش‌های دینی بسیار مردم ما با همون انهای خیلی پوچ و بی‌معنی رو می آورند که خیلی خطری را به بار آورده است. مثلا نگاه کنید که نرفتن نزد فالبین، نزد جادوگرها، نزد طبیب‌هایی که به نام آنها گویها که با آن رفتار و کردارشان میتوانند که با انسانها خرسندی و خوشخوادی بدن، یعنی که حالتهای گرم کردن و خنک کردن و دل سرد بودن از زندگیشان رو قرار نگرفتن به کارشان و با همین مکر و با همین فریب بعضی از همین ناآگاهانی که آنها جوهر ناب اسلام را نمیدانند و تنها با همین واسطه ها میخواهند که پول مفت را به دست بیارند و همین عملها دست میزنند. ин зуҳуроти манфии айни ҳол дар шаклҳои гуногун аз ҷумла роҳандозии ҷангҳои иттилоотӣ, ифроту ситеза, бадбиниву таассуб, тундравии динӣ, хурофоту ҷаҳолат, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, киберҷиноятҳо ва фитна